25 августи соли 2024 ҳеҷ аз хотирамон намебарояд. Зеро маҳз ана ҳамин рӯз мо устоди санъат ва дорандаи ифтихорномаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон устод Носирҷон Раҳимовро аз даст додем, яъне аз ин олам рафтанд. устод дар давоми 45 соли эҷодиёт дар ҷодаи санъат тавонистанд ки даҳҳову садҳо шогирдонро дар ҳамин ҷода тарбия намоянд ва имрӯзҳо бо дили пур гуфта метавонам ки садҳо таронаҳояшонро дӯстдорон, ихлосмандон ва ҳаводоронашон зери лаб замзама карда истоданд. ва маҳз ана ҳамин рӯз аввалин тарона ва аввалин клип ба навор гирифта шуда истодааст, маҳз бахшида ба шодравон устод Носирҷон Раҳимов аз ҷониби ҷигарбандашон Нозимҷон Раҳимов. мо бошад бо мақсади намоиш додани ҷараёни наворгириро ҳозир шудем ба макони сабт. ҳаракат мекунем, талош меварзем ки аз рафти наворгирии ана ҳамин клип ки бахшида мешавад ба устод Носирҷон Раҳимов ба шумо нишон диҳем. қайд карда гузаштанӣ ҳастам ки сарпарасти кулли ҳар як барномаҳои мо ин бонки Имон Интернешнл аст. бонки Имон Интернешнл ки дӯсти наздики молиявии шумо ба ин хотир корти визаро ба шумо пешниҳод мекунад бо мақсади куллан осон намудани мушкилоти молиявии шумо. Общий сайт Флорид Мухимакон. Vai, клип ва тароне ки бахшида мешавад ба шодравон устоди санъат Носирҷон Раҳимов алон дар паҳлӯи мо қарор доранд. ҷигарбанди устоди мо Нозимҷон Раҳимов. як бор дигар акои азиз ассалому алайкум. Ассалому алайкум. монда набошед. Раҳмат миннатдор. Хуш омадед. саломи шумо ба бинандои мо. салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумоён тамошобинони гиромӣ. Нозимҷон ако, вақте шунидам ки клип ё тарона бахшида мешавад ба устод Носирҷон Раҳимов, аз як ҷиҳат ҳам хурсанд шудам ва аз ҷиҳати дигар албатта андӯҳгин мешавем, чун мехостем ки устоди олиқадр умри дароз бубинанд. бале бале бале. тайёрӣ чӣ гуна аст? рости гап бовар кунед, тайёрӣ хеле аз худованд, чӣ гӯям, қувваи илоҳӣ, яд илоҳо. пеш ки падарам ҳама вақт дар барам буданд, чӣ гӯям акун, соҳаи дасти падар ба ягон хел мушкилиҳо вай намешудем. дучор намешудем ва тарс ҳам набуд. ҳозир аз ҳамин шеърро ки дарёфтам аз саҳифаи иҷтимоӣ фейсбук, аз ҳамон вақт ки ба ман чӣ гӯям акун, як тарс гӯим ман мешад ва чӣ гӯям акун, якум бор беёрдами падар оҳанг бастам. оҳанг аз они худатон? бале, оҳанг аз они худам аст.
оё пештарам оҳанг мебастам, лекин основа падар вай мекардам. аз назорати аз назорат мегузаштан, ҷои хатогиша ислоҳ мекардам. ин дафъаш ин сафар вай чӣ шуд ки оё худам оҳанг баста метавонам ё наметавонам. ман диям дар шубҳа будам. бар замини тарона бахшида мешавад ба устод. Агар ягон ишқӣ мебуд, ишқӣ мебуд ва як тараф буд. бовар кунед, чунки як таронаи шунааш дар кор буд ки ин арзандаи падарам бошад буд барои ман. барои ҳамин бисёр ҷустуҷӯ кардам. тарона чӣ ном дорад нозимҷонако? шеър аз Фарҳод Дилфигор. Фарҳод Дилфигор. Фарҳод Дилфигор. номи шеър Ашки қалам. Ашки қалам. Ашки қалам, ҳа, бале. хуб, он нафар ҳамон Фарҳод Дилфигоре ки шумо гуфтед, хабардор ҳастанд ки масалан шумо ҳамон шеърро ба оҳанг даровардед ва имрӯз клип ба навор гирифта мешавад? ҳоло не. ҳоло хабар надорад. он касби ҳам нагуфтиам ки ман ин оҳанг бибастам. гуфта нагуфтиам. рости гап дар шабакаи иҷтимоии фейсбук ва ё нависта ҳаминро партофта буданд ки ман як гифта нависта гифта худам шишта чанд оҳангҳоро бо бастам. на он қадар чӣ гӯям мекун писандам омад. баъдан як оҳанги марсия бар ин чӣ гӯям мекун идея омад. барои ҳамон оҳангҳо мувофиқат кардем. барои сабт намудани ягон тарона ба студия меравед, ҳолатҳое мешавад ки масалан чанд маротиба мехонед то танзимгарони овоз сабт кунанд. ҳамин таронаро сабташ чӣ гуна сурат гирифт? масалан ашк омадану ё аз уҳдаш набаромадану? рости гап ин таронаро пеш аз сабт кардан ман дар чанд маъракаҳо иштирок кардам. охирин маърака бо ҳамроҳи устодамо, устодгӯи ман хато намекунам, шогирди падарам Ғолибҷон Юсупов буда. дар тарафхона ман баромадаму ман гуфтам Ғолибҷонако, ман як суруди нав мехонам, ман ябо гӯш кунед чӣ агар имтиҳон гузарад баъд вай сабт мекунам гуфтам. баъд баромда ҳамин сурудро бо тариқи зинда хондам. ба писанди Ғолибҷонако ҳоли ответшона надода, уже зритил тамошобино ки дар ҳамон тӯйхона буданд ҳама ашки гира кардя. ҳамин хел шуд, писанд омад. яъне ки ин таронаро шумо аллакай дар як тӯй сароидед? бале, дар як тӯй сароидам. барое ки чӣ гӯям, боз агар дар тӯйҳо агар хонед студио рафта осонтар мехонед. набошад ва студио мушкилӣ мекишид. баъд сони Ғолибҷонако гуфтанд ки ин сурудат олиҷаноб гуфтанд. беҳад зӯр шуд. ина тез коркард карда, аранжовка карда, записоша хушрӯ карда, тез чӣ гӯям мекун бас ҳамин мухлисон расонанд гуфтанд. майлаш гуфта ё карди ҳамин хел суҳбат кардиму. ҳар дафъа студио боз мегӯям падар ҳузур доштанд, яъне дар паҳлӯям буданд. вақте ки ягон ҷо хатогӣ шавад, инҷоша азигахон ё вайхон мегуфтанд. хай ин дафъаш падарам набошанам як қувва омад ба ман, намедонам чӣ шуд. дар як чӣ гӯям, як сароидан ҳамина то охири сароидем дар як вай. ба гуфти агар филмбардорон гӯем агар бо як дубл. бо як дубл ҳамина то охири сароидем. ҳамон ки дига ин дафъаш айн хушрӯ мекунам гуфта чанд бор хондам, дигар нашуд. ҳамин якум сароидагим ба коркарди чӣ гӯям мусиқӣ, танзимгари овоз ҳам писанд омад. гуфт ки ҳаминаш беҳтар. ва ё Фирдавско Темуров буданд. Фирдавс Темуров. албатта истифода аз ин фурсати қулай ба Фирдавс Темуров ҳам арзи сипос гӯям менамоем ки
барои рӯи кор омадани анамин тарона саҳми он нафар ҳам беандоза аст. беандоза калон аст. Нозимҷон ако, идеяҳои худатон, яъне ғоя аз ҷониби худатон ки масалан аксҳои устодро мо дида истодем ки худи ҳозир наворгирии клип шурӯъ мешавад. Рости гап ин идея ва чанд нафар дӯсто саҳмгузор ҳастанд. Мана бениҳоят саҳмгузори калон шумо. чанд бор аз шумо мехоҳем маслиҳат пурсидам ки чӣ хел кунам гуфта. шумо ин идеяҳои мана коркард карда бо хушрӯй карда қабул кардид. шумоям миннатдор. саломат бошед. худи ҳозир шурӯъ мешавад клиптарона ки бахшида шудааст ба устоди афсӯски шодравони мо Носирҷон Раҳимов. Бояд ҳам қайд карда гузашт ки ана ҳамин сабту танзими клипро ба зиммаи худ гирифтанд. Ман умед баро мебарам ки бо сату сифати баланд манзури омма мегардад аз ҷониби гурӯҳи эҷодии Ҷамолиддинов ба набор гирифта мешавад ва манзури омма мегардад. Ба Фаррухҷон Ҷамолиддинов ҳам изҳори сипос баён менамоем ки заҳмати он нафар беандоза аст. акои азиз, ба шумо омади кор. Мо дар ҳамин ҷо ҳастем ва аз як паҳлӯ ҳаракат мекунем ки ҷараёни наворгирии клипро манзури ҳаводорони шумо ва устод Носирҷон Раҳимов гардонем. саломат бошед. ба шумо барор акои азиз. фақат камераве. як ду бурафт. جر کفتم گیاهه تا به تو درمان شد شادی ها رفتم با لذتی دنیا گذشت پدر جانم پدر جانم پدر جان مرا پرورد با خونی جگر تو انیسی خوشترین معتبر تو هیچکی درمان نشد افسوس ما ویلا گذشت گفت ما тарона воқеан ҳам таронаи таъсирбахш аст. ман фикр мекунам ки вақте ки ин тарона манзури омма мегардад, ин клипро ягон нафар беашки чашм тамошо карда наметавонад. мана ҷарони сабт рафта истодааст. устод Носирҷон Раҳимов дар давоми эҷодиёт, дар давоми фаъолият дар ҷодаи санъат наздики 300 таронаи муаллифиро рӯи кор оварданд. яъне ки он нафар муаллифи зиёда аз 300 тарона буданд. аксар таронаҳояшон гуфта метавонам ки таронаҳои мондагор аст. яъне ки ҳанӯзам мардум зери лаб замзама мекунанд ва яке аз таронаҳои дӯстдоштаи халқ гаштааст. таманно мекунем ки визор ин тарона ҳам яке аз таронаҳои мондагор дар эҷодиёти бародари азизи мо Нозимҷон Раҳимов бошад. Не, стоп я бор. Ако шумо монда шудидми? Якта об биёритон. Ако вақти авҷ ба ҳамун чӣ хел авҷ хондосид, ҳамуна нишон дид. Ман сиёмка досиям, шумо монда шудаги боим авҷ додостон не. Ҳамун дарде ки шумо ҳамуна ҳиссиётка досид, ҳамуна нишон додостон не. Ҳамуна хушока нишон дид, навор ба сиёмка хушофрод. Мана суратҳои гифта, суратҳоро нигоҳ када. вақти суруд хондосигнандиам ба ного сурута қапам ичим? Метонид гифта нигоҳ када, унту пок када рӯи сурата. Вай када. Амин чи дарди ки амин вайтонанда ҳай, ҳиссиётатонанда ҳай, ҳамун нишон дид наворба, чунки
мухлисон мебинанд ин чиза ваҳо қабул карда гифтанашон дар кор ҳаракат кунед амин нағз вайба сиёмку нағз ҳиссиёт нағз вайтона нишон дид эмоциястона агар нафроидага дига ҷо мемонӣ амин ҳаракат кунед амин эмоция нишон додан баде асламно крупни кадр ҳама мебинад общий кадр иқадар важен не музыка тайёр ми нигоҳ ки мехонем я дусе брафтим бо ҳа сахт хам нашавед аку секин кале мебардорем секин мешад як минут ду минут дам гиред ман ин детайлҳоро гирам масъулият бениҳоят калон аст чунки мушкили киштаи солиам ҳамин консертҳо мешуд ё ин ки ягон асосан клип падарам рости гап инқадарам хоҳишманд набудам клипашонам ба шумор аст ман клипи майлашдие ки ремикс кардим ҳамона падарҷон илтимос гуфта ба зӯр гирон рафта ҳамонҷо вай кардаги ман лекин консертҳо ва онда иштирок карда асосан суруд ба аҳамият медоданд падарам оҳанг матн ҳамин ба аҳамият медоданд ҳамин фақат мегуфтанд ки суруд нағз бошад оҳанг нағз бошад матни баланд бошад ҳам ту пушти латти сафед бихониям ва шунаванда қабул кардан мегирад мегуфтанд ҳамин хел суханашон буд лекин худашон дар ҳақиқатан биям ҳамин хел ҳамин бовар кунед худи мухлисҳоям медонанд ҳамин ҳамту ягон ҷо истода суруд хононам вай қарибки суруд шлагер шуда мебурафт вақтҳо мисол ҳамин ба дидани ту омадам вай анамун суруд пеши фантончива истода хондаги мисол вай чӣ қадар шӯҳратманд шуда бурафт вай суруд масалан устод носирҷон раҳимов ва он ҳунармандоне ки дар солу замони устод фаъолият мебурданд ё ҳамсоли устод ҳастанд онҳо воқеан ҳам эҷодкор буданд эҷодкор бо маънои томаш эҷодкор аммо имрӯзҳо мушоҳида мекунем ки масалан ҳамсолони шумо шояд онҳо эҷодкор набошанд масалан маҳсулоти тайёрро мехаранд ин ҳақ аст ин аз ҳамон дарак метиҳад ки бисёри бачаҳо ягон асбоби мусиқӣ навохта наметонанд вақте ки асбоби мусиқӣ навохта наметонед бовар кунед оҳанг бастан қариб ки номумкин аст чунки вақте ки асбоби мусиқӣ дар даст меқапед ё фортепиано кадом асбоб набошад баъд вай оҳанг пайдо мешавад аслан дар бораи инсони нек ҳар чӣ қадар сухан кунем сухан поён намеёбад аммо кӯтоҳ карда мегӯем ки илоҳо охиратшон обод бошад илоҳо охиратшон обод бошад ман боз миннатдории худамро ба ҳамаи мухлисон мерасонам мухлисони падарам мерасонам ки ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ мана худатонам мебинед чандин ҳазор одамҳо чӣ гӯям комментария менависанд изҳори ҳамдардӣ карда истодаам ман бениҳоят ман ҳолиам инстаграмам ба ҷавоб дода сату ҷавобтиам бо сата пайдо мешавад ваяшба ҳамин хел истори брондам мегирад ҳоли ҷавоб дода натонистиам ҳамоа барои ҳамин ман аз шумо мисол аз фурсат истифода бурда ба ҳамашон миннатдории худамро мерасонам ман ани ютубам мехонам ҳама чӣ гӯям ҳамон комментарияҳои изҳори ҳамдардиашонро ани инстаграм ани фейсбук ҳамаша мехонам аз ҳамашон миннатдорам ҷавоб додам ва рости гап бисёр шахси аз ин хотирам
алон нозимҷонакҳои азиз муроҷиат карда истоданд ба онҳое ки изҳори ҳамдардӣ баён карданд ва муҳаббаташонро бо ана ҳамон суханҳояшон иброз намуданд. як бор дигар сипос мегӯем ки шумо вақтатонро ҷудо кардед ва дилсӯзиву ғамхориятонро баён кардед нисбати устоди санъат ва нисбати акои азизи мо. ба ҳаматон раҳмати калом. миннатдор. раҳмат. ҷараёни клип фикр мекунам боз ҳам давом меёбад. ба шумо омад. ҳамеша ҳамин фонти ҷанбаст кунем беҳтар. хоҳед хел вай када полнемин чӣ хел шумо дардатон ҳай ако ина шумо медонед де ман ҳозир ҳамин дард мананда ҳозир нест. инҷу дига намешинама не костюм моними костюми падара ё дакун сони ҳамту гуфтам ку анделеб ки нигоҳатон ки аҳамҷо сони секин сар мекунем. алон дар паҳлӯи ман дӯсти азизи мо ва муаллиф ё гӯем наворбардору танзимгари чандин аз консертҳову клиптаронаҳое ки миллионҳо просмотрро ба даст овардааст. фаррухҷони азизи мо ассалому алайкум. як бор дигар муваффақият. хурсанд шудем имрӯз шуморо дар ин ҷараёни наворгирӣ дида истодем. ташаккури зиёд. умед баром мебандам ки ин клип ҳам мисли клипҳои қаблие ки шумо навор гирифтед миллионҳо аз назаргузарониро ба даст меорад. умедворам чӣ хел ки маҳмудхон гуфтанд ҳамин клип миллионҳо просмотр мегирад. бизор ҳамин гуна бошад. хуб уман ба навор гирифтани ҳамин гуна клипҳо вобаста ба ҳамин гуна мавзӯъҳо аз наворгирии қаблӣ ягон фарқият дорад? бале маҳмудхон фарқият дорад. мо ба чунин навори клипҳо ҷиддӣ аҳамият метиҳем. барои чӣ? барои он ки он дарде ки худи ҳамон сароянда ҳиссиёта дарде ки нишон додан мехоҳад мо ҳаракат мекунем барои мухлисонашон барои тамошобиное ки ҳамин клипро тамошо мекунанд ҳаракат мекунем ҳамон чӣ қадаре ки дард доранд ҳамонро пурра нишон тиҳем. мо маҳмудхон ҳаракат мекунем ин гуна клипҳоя бо сифат бо дараҷаи олӣ пешкаши мухлисон кунем. одатан наворгирии ҳамин гуна клипҳо вобаста ба ҳамин гуна мавзӯъ яъне ки ба мавзӯе ки як инсон аз олам рафтааст ҳамин наворгириаш одатан чанд соат тӯл мекашад? баъзан то 10 соата меравад. барои он ки мо то ҳамон дарде ки ҳамон сароянда ҳиссиёта ба навор дода натавонад мо ҳаракат мекунем 20 маротиба 30 маротиба 50 маротиба як ҳамон дарде ки мо барои мухлисон нишон додан мехоҳем аз нав такроран ба такроран то ҳамон ба мо писанд наояд ҳамон гирифтан мегирем. як саволе ки табиист ҳамин савол пайдо мегардад ҳамин клип кай тайёр мешавад ва манзури омма мегардад? чун танзимашам бардошти худатон. бале маҳмудхон мо ҳаракат мекунем ҳар як клипҳое ки ба навор мегирем ҳаракат мекунем дар муддати кӯтоҳ пешкаши мухлисон гардонем. баъзан клипҳое мешавад ки вақти бисёр мегирад. асаби чи? асаби оне ки танзимаш вақти бисёрро мегирад. рангмони яъне цветокоррексия мегӯяд вақти бисёр мегирад. мо ҳаракат мекунем ман ҳаракат мекунам бо сифати баланд бо ҷиҳати профессионалӣ ҳамин клипҳое ки омода мекунам баҳри мухлисон пешниҳод кунам. حسرتا خود ناگهانی یک بود تنها گذشت فروید سینخرون با баланд хондан гиред. ما حسرتا از ما گذشت قدر جانم قدر جانم قدر جانم метонам маҳмудхон вақти мисол уже авҷ омдагинда уже натониста ҳамҷӯ шита мисол ҳамҷо шад нозимҷон ака бурафтим як бор дига шумо метонед ака قدر جانم قدر جانم قدر جانم
لحاظ فوکس هم شما هم وی قبل میشد مردم یا با یکته میخونید چی معلش بله دو سه نهایتاً نوارگیری کلیپ هم پایان یافت ما استفاده از این فرصتی خدای به همه آنهایی که سهمشان را گذاشتند برای در سطح عالی به نوار گرفتن اظهار سپاسمندیمون را بیان میکنیم و امید برام میبندیم که روزهای خیلی و خیلی نزدیک همین کلیپ ترانه آماده میشود و منظوری همگان میگردد. ناظرین جناب برای شما هم اظهار سپاس که رحمت یادی پدر کردید. خدا کند که آخرتی استاد عالی قدر و آخرتی تمام انسانهایی که از این عالم رفتن آخرتشان آباد باشد. یک سخنی پدر که دی جنبست میکنیم. خب رحمتی پدر این خیلی شخصا یک اولیا میگوییم خودی که این پیششان دیده میتونستنده همین پیشی که حالی من در برنامه سرگذشت عمر گفته یک لایحه کشته ایستادم در همونجا من با حالی پر رکده میگم یک شعر را با آهنگ بسته بودن که نه آن جنسم که در قحطی خریدار از بها افتم همان خورشید تابانم اگر در زیر پا افتم به ذوق ناله ای من آسمان مستانه می رقصد جهان ماتم سرا گردد اگر من از نوا افتم گفته که آهنگشان های انشاءالله روی کار می بیاریم بزرگ به همه روز رسیم. سلامت باشید. خدا کند که تنی شما و تنی پیوندان شما همیشه صحت باشد. همه تنی تاجیکستان عزیز ما خلق عزیز ما همیشه صحت باشد و همیشه در تاجیکستان عزیز ما صلح و وحدت پایدار باشد. آمین. رحمت. سلامت باشید دکتر عزیز. موفقیت. بینندگان عزیز و ارجمند تمنا میکنیم که مثل که اکی ناظم جان گفتن تاجیکستان عزیزی ما همیشه آباد باشد و خدا کند که من بعد ترانه های هنرمندان ما فقط در موضوع دوستی باشد، محبت باشد، در موضوع تاجیکستان باشد، در موضوع پدر و مادری زنده باشد. سلامت باشید. اگر ملال خاطرتان آید با یوتیوب کانال ما ابونه شوید. تن صحت باشید.